ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигрант мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, мо тасмим гирифтем ки дар ин навор ба шумо якчанд маълумотҳои муҳимро бирасонем. Яке аз ин маълумотҳои муҳим ин сафари навбатии Путин ба Тоҷикистон мебошад ва дигар маълумоти мо ин аст ки ба шумо мефаҳмонам ва якчанд маслиҳатҳо медиҳам ки дар Русия чӣ хел кор биёбем ва фиреб нахӯрем. خب دوستان عزیز، نگفته نمونم که روزی گذشته ما در спецприёмники Сахарова بودیم، در آنجایی که مهاجران را نگاه می‌دارند در спецприёмник. ما با آنها یک چند خوراکی‌ها بردیم و با آنها صحبت‌ها گذراندیم. یک ویدیوی کوتاه هم کردیم که آن را حالا تیار کرده استودیم. پگاه یا پگاه دیگر حتما و شما این نوار را پیشنهاد می‌کنیم. حتما در شبکه ما ابونه شوید تا اینکه از نوارهای می‌بعده ما آگاه باشید. خب دوستانی عزیز، اکنون بیایید با موضوع اساسیمون میگذاریم. پیش از موضوع اساسیمون یک ویدیوی کوتاه هست، این را تماشا کنیم و بعد با نواری اساسی میگذاریم. آنهایی که از گرفتاری بیماری خنک زدن بدن، خنک زدن گرده ها، درد گرده ها، بیماری پروستاتیت یعنی بیماری عضوهای مردانه شکایت دارند، حتما به این برادرها زنگ زنید. دارویی که از روغن خیل است، از رستنی تیار شده است، برای همین دردهای شما است، یعنی برای خنک زدن عمومی بدن. همچنین شما را توصیه می‌دهم داروی دیگری را که از رستنی سنای مکی یعنی رستنی که در مکه میروید تیار شده است و این رستنی برای رسانیدن کرم و پارازیت‌های روده و معده انسان میتواند که کرم‌ها و پارازیت‌های همین انسان را برساند. و این دارو سنول نام دارد. این دارو حتی میتوانند خردسالان یعنی از 2 ساله بالا استفاده ببرد. از همین سبب شما میتوانید زنگ زده خریداری کرده به تاجیکستان بفرستید، چون که در تاجیکستان این دارو را یافتن دشوار است و یا که عموما یافتن نمیشود. و همچنین اگر شما در شهرهای دوری روسیه باشید، یعنی در دیگر اوبلاست ها باشید، زنگ زنید. این برادرها با شما حتما طریق پشت روسیه روان میکنند. همچنین که با دیگر برادرها روان کردن، آنها الکی گرفتند و از آنی که ما توصیه دادیم راضی هستند، خرسند هستند، با ما تشکر نیز گفتند. президенти федератсияи русия Владимир Путин тасмим гирифтааст ки рӯзҳои 27 ва 28 сентябр ба Тоҷикистон сафар бикунад. дар он ҷо вохӯрии миёни сарони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил гузаронида мешавад. дар он ҷо оиди терроризм, оиди муҳоҷират бояд суҳбатҳо гузаронида шавад, вале аниқ нест ки оиди амнистия дар он ҷо ягон гап меравад ё не, яъне амнистияи муҳоҷирон ки худи Русия пешниҳод кардагӣ буд. ман гуфта намонам ки ин амнистия бештар ба фоидаи худи Русия аст, чунки дар ин ҷо мувофиқи ин амнистия ҳар муҳоҷире ки бе документ, бе ҳуҷҷат дар қишлоқ ҷойҳо намедонам дар ягон ҷой корхонаҳое ки бе ҳуҷҷат онҳоро ба кор гирифтаанд кор мекунанду ягон сум патент намесупоранд, регистратсия намекунанд, ин бар зарари Русия аст. ва инҳо худашон пешниҳод карда буданд ки биёянд як ҳамин хел амнистия ташкил кунем ва ҳар касе ки дар ҳар гӯҷае ки пинҳон аст баромада худро ҳуҷҷат кунад ва ҳар моҳ 4500 рубл дар Москва, 4300 рубл дар Подмосква ва дар дигар шаҳрҳо ҳар моҳ патент месупоранд ки ба фоидаи худашон аст. оиди ин мавзӯъ намедонам дар он ҷо ягон суҳбат меравад ё не, вале мо ҳатман ин мавзӯъҳоро пайгирӣ мекунем. агар ҳар чизе ки шуд ҳатман ба шумо мерасонем. ин хабарро мо аз нашрияи «Известия» дастрас кардем ки дар он ҷо ёрдамчии Путин Юрий Ушаков ин хабарро тасдиқ кардааст. ва гуфта намонам ки ба ғайр аз Тоҷикистон Владимир Путин тасмим дорад ки ба Озербойҷон ва Узбекистон низ ташриф биёрад. خب دوستان عزیز، اکنون میگذاریم با قسم دومی برنامه امروزمون که این هم یک معلوماتی است برای شما که فریب نخورید. یک چند مهاجران به من مراجعت کرده گفتند که آنها از اینترنت هر خیل وکانسیه ها یافتند که در آنجا نوشته شده است شافیور برای یگان اویلا، شافیور راننده یعنی برای یگان دیرکتور یگان کارخانه که رو از کارخانه تا خانه‌اش ببری و بعد از خانه‌اش تا کارخانه، خلاصه کارهای آسان در آنجا نوشته شده است. و وقتی شما زنگ میزنید شما رو به آفیس خود دعوت میکنند. آنجا شما وقتی میروید با شما پیشنهاد میکنند که شما باید سنیلز بیارید، حجت سپرافک سلامتی بیارید و مدکنیشکا، چند حجت هایی که دسترس کردن اونها کمی دشوار است. وقتی شما از در برآمدنی میشوید شما رو زود فایرود میکنند و میگویند ما با شما یک پیشنهاد داریم. در عوض 30,000 روبل یا اینکه 25,000 حتی تا 40,000 روبل هم میپرسند.
мо метавонем ки шуморо ҳамин ҳамаи ҳуҷҷатҳоро дастрас карда дар папкаи шумо тайёр карда бимонем ва шумо бемушкилӣ метавонед ба ин кор биравед. дӯстони азиз, шумо дониста бошед ки инҳо шуморо фиреб мекунанд. муҳоҷирон ҳамчунин фиребҳо аллакай хурданд. баъди як моҳ мегӯянд биёед, ё ки баъди 15 рӯз пас мегӯяд биёед. вақте ки шумо меравед дар он ҷо аллакай онҳо нестанд. дари корхонаашон ё дари ҳамон офисашон ё ки қулф аст, ё ин ки дар он ҷо аллакай дигар корхона аст, дигар кас иҷора нишастааст, яъне ки аренда гирифтагӣ меравед ки ягон корхонаи дигар аст аллакай. барои ҳамин хотир агар ҳар корхонае ки шумо тариқи вакансия аз интернет гирифта меравед, агар шуморо пешакӣ ягон сум пул бипурсанд, дониста бошед ки онҳо мошенникҳо ҳастанд, пули шуморо мегиранд ва баъд аз 10-15 рӯз шумо онҳоро дигар намеёбед. ҳатто ба ман як муҳоҷир гуфт ки тариқи интернет бисёри баъд кор мекуфтам, 2 моҳ ҳамин корам давом кард ва аз газетаҳою аз интернет фақат номерҳошон рақамҳои онҳоро занг мезадам. он нафароне ки як бор маро фиреб карда буданд, мегӯяд баъди як моҳ рақамҳои ба дигар рақамҳо аз интернет боз ёфта занг задам, ба як суроғаи тамоман дигар ҷой рафтам, қабул кардан, мебинам ҳамонҳое ки пеш аз як моҳ маро фиреб карда буданд боз ҳамонҳо ҳастанд, яъне ки онҳо зуд ҷои худро иваз карда, рақамҳояшонро иваз карда, вакансияҳои дигар хел монда мардумро фиреб карда пулашонро гирифтан мегиранд. дӯстони азиз, ин буд маълумот оиди вакансияҳое ки тариқи интернет меёбед. ҳушёр бошед то ин ки шуморо фиреб накунанд. шояд инро бисёриҳо аз шумо медонед ва ҳастанд боз нафароне ки намедонанд. ин суханҳои ман, ин маслиҳатҳои ман барои онҳое буд ки намедонанд ва ман мехоҳам ки муҳоҷирон дар ин ғарибӣ фиреб нахӯранд. дӯстони азиз, ҳамин буд навори имрӯзаи мо. агар ба шумо навор маъқул шуда бошад, ҳатман лайк гузоред, обуна шавед ва ба дӯстони худ бифиристед то ин ки онҳо ҳам бубинанд. хайр дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳайраки шумо бошад то наворҳои оянда.